дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, муовини аввали раиси Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ ва роҳбарияти вилояти Хатлон дар шаҳраки Балх бинои нави маъмурии Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур дар дораи сиёсати бунёдкорона ва созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда аз се ошёна иборат мебошад. Масоати умумии қитъаи замини ҷудогардида барои сохтмони иншоот 501 заминро ташкил дода, худи бино бошад дар масоати 140 метри мураббаъ бунёд гардидааст. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, раиси Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва аъзо ва ҷонибдорон, соҳибкорони ватанӣ ва вакилони ҳизбии ноҳия мерасонем ва дар навбати худ кӯшиш мекунем ки дар корҳои созандагию ободонии кишвари азизамон саҳми муносиби худро гузорем. бинои маъмурии Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ташаббуси соҳибкорону шахсони саховатпешаи ноҳия ва аъзои фаъоли ҳизб аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи муосир бунёд гардида, он бо тамоми таҷҳизоти муосири корӣ муайён мебошад. Ошёнаи якуми бино аз ҳуҷраҳои кормандон, шӯъбаҳои кор бо занон ва ҷавонон иборат буда, дар қабати дуюм китобхона, толори хониш ва ҳуҷраҳои роҳбарияти ҳизб ҷойгиранд. Маҷлисгоҳи он бо 150 ҷои нишаст дар ошёнаи сеюми бино ҷойгир гардидааст. Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқӣ дар ноҳия бо 168 ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ ҳамкорӣ дорад. Мо кормандони Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри фароҳам овардани имкониятҳои васеъ ва шароити хуби корӣ миннатдорӣ намуда, кӯшиш менамоем ки ин ҳама дастгириву таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳизбро муносиб посух диҳем. атрофи бино бо дарахтони сояфкану гулҳои мавсимӣ оро ёфта, тамоми роҳраву гузаргоҳҳои он сафолакпӯш ва чароғон карда шуданд. қобил ба зикри хос аст ки мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур мушкилоти кормандонро пурра бартараф намуда, ҷиҳати боз ҳам тарғибу ташвиқи арзишҳои миллӣ ва муаррифии дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ барои ҷавонону наврасон имкони боз ҳам бештарро фароҳам овард. миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити хуби корӣ ба мо кормандони Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ мерасонам. ин дастгириву таваҷҷӯҳҳои рӯзафзӯи пешвои миллат мо кормандони сохторҳои ҳизбиро бештар карда, моро водор месозад ки ҳарчи бештар дар корҳои ободониву созандагӣ ва дар умум дар пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлоли азизамон саҳмгузор бошем. мавриди истифода қарор гирифтани бинои навро кормандону масъулини Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар рӯзҳои таҷлил аз Наврӯзи байналмилалӣ тӯҳфаи арзанда хонда, ваъда доданд ки минбаъд низ корро дар самти татбиқи оинномаву барномаҳои ҳизбӣ ки бо ҳадафҳои ҳукумат ҳамоҳанганд, ҷонок карда дар пешрафти ҷомеа ҳиссагузорӣ хоҳанд намуд.